салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. дар инҷа як намуд бисквитни руле тайёр кардем. 5 дона тухм, 200 грамм шакар. дар аввал тухма камтарак лад мезанем, баъд шакара омехта мекунем. ин рецепта ма 5 сол мешавад ки тайёр мекунам. бо дили пур тайёр мекунам. ягон тарс нест ки падёмуш мешина ё ки ягон чӣ мешава. фақат ҳамин тайёр мекунам. дар инҷа хел тухму шакара мезанем. хушрӯ сафед меша, ғавстара кишид. 5 қошуқ калон оби ҷӯшомадагӣ меандозем. оби ҷӯшомадагӣ боша хел меандозем. баъд болад мезанем як 3-4 минути дига боре то ғавси хушрӯ шидан шав. чӣ хеле ки бисквитни торта тайёр мекунем, ин хеле осонакай, ягон ҷои қиynиш надорад. ҳатман то охири навора бо мо бошед дӯстони азиз. ҳар як маҳсулоте ки бо меандозам шумо да гап мезанам. бинед чӣ хел ғавси хушрӯ шидастай. баъди ова андохтан боланд мезанем хушрӯ ки хел ғавси хушрӯ шавад. баъд 200 грамм ор дар кора, як қошуқча разрехтил. ана хел якҷоя мекунем разрехтила ба ҳамроҳи орд. баъд кам-камак бехта орда хел якҷоя мекунем. ҳамаша якбора намеандозем орда. ҳами 200 грамм ордай ма 3 бор 4 бор хел кам-камаки бехта бигем якҷоя кардам ки кулла назанад бисёри баъдаш. инам хел тайёр шид, беҳад ғавз шид. барое ки тухма ами шакара мо хушрӯ лад задагем. баъди бо ами орда андохтан ами хел тайёр шид. ма духовкаи калонам да напухтам, духовкаи одила дорум. хеле бигем ки газ надорум, газ ҳастаю духовкаш кор намекуна. касоне ки мисолан ами дар газ тайёр мекунем, мисоли листи калон дорен, як бора ами меандозем да ами тестаи тайёр кардагимона. ама ки духовкача майда буд, ами тестара ду тақсим кардам. як нимша якташа пухтам гирифтам, дуташ якда. баъд яктаи дигаша камтарак ами хамир мондагира бигем камтаракша сиёҳ кардам. дар духовка дар 200 градус мемонем. бояд 12 минута тайёр шавад бисквит. мондагии хамира бигем камтарша сафедша да мишо гирифтам, сиёҳшта камтар какао андохтам, як қошуқ боре якҷоя кардам. ана иш тайёр шид. ҳозир боша хел дар болои полотенса мемонем. ними бумагаша синимат карда мегирем гарма. баъд мепечонимша. баъд барои кремиш дӯстони азиз чӣ намуд креме бошад, мисол ами креми ғавстарак бошад, скушони малакора ба ҳамроҳи маскалат зада вай кунен дар мобайни рулето. ана иша хел кардам, як рад сиёҳ, як рад сафед. духтарам ки ғам додан гирифт, ҳар каҷала паҷала омад. хел инам хел дӯстони азиз, ҳатман шумоам тайёр кунен. беҳад бигем рулети хушрӯ меояд. чӣ хеле ки гуфтам, уже 5 сол мешавад ки ҳамин рулета ма тайёр мекунам. ҳамин рецепт беҳад бигем ки хушрӯай. ишам дар ҳамин муддати 200 градус 12 минута тайёр шид. хел мепечонем ишам. баъд крем тайёр мекунем. креми шантипак тайёр кардам. осонак, бегаӣ буд. рости ами рӯзо беҳад калта шидаги як чӣ пухтупаз мекунӣ, як кори хоната мекунӣ, рӯз бега мешавад.
дигар намуд крем тайёр накардиму ҳамин шантипак худша ғавси хушрӯй дар рулетам ки карди меқапа. сафедча бинен ак листи ман майда ҳаки ҳастай барои ҳамин майда ча мея чӣ хеле ки гуфтам ки дар газ агар пухтем як бора меандозем беҳад хушрӯ мея. намехе дӯстони азиз то охири навора бо мо бошен, моро дастгирӣ кунен. баъд дар дуруни рулет метавонед ягон амуд мевагӣ ба хости дили худтон барои дар дуруни иш ҳичи нандохтум. И бисквит худаш камтарак бигем ғавзтарак омадагия ҳичи нандохтум. баъд ами берун оштам вай кардам крем кардам. мешава ки крем накунӣ амахел шоколата ов карда брезӣ мешава ки сахни пудра кунӣ. ягон ҷои қииниш нестай барои ами кӯдакҳо барои аҳли оилаи худат мешава. барои ягон меҳмонӣ ягон ҷо рафтанда мешава ки камтар украшениш кунӣ. баъд ами чие бисквини сиёҳу сафеда ман ами баъдие ки ман таш кардам баъд нигоҳ кардам ки беҳад ами таги бисквит хушрӯ омадагияи сиёҳу сафедаш иша берун мекардама. берунаш ки сирх шуда буд вайша дурун махел таҳ мекардам беҳад хушрӯ меомад. бо ҳеҷ гап надорад. инам хел ишта варени хеле мулоими бад нестай варениам хушрӯай хел варени кардам. чӣ хеле ки дидестен бегаи торик дастпанҷаи одамам саб сиёҳ омадагӣ камера пас шидан мегирад. ростиам қад телефонҳоро мебинам. телефонҳо маҳкум нашидеста ки як телефон ба дилам биёвум пешаи соли нав харам. хай иншоалло ки мешавад. инам хай дӯстони азиз ҳардаша крем кардам зиёдти крема инам хай бо гулча андохтум ки ами 3-4 қошуқ барои ами крем зиёдтӣ мекуна бо то як чие ки мепази вайрон мешава гуфта. баъд зиёдти ами крема бо украшенӣ кардам дар болои ами рулет сафедаш. хайнам хеле украшенӣ кардам бо шоколата тёрка гузарондем камтар болошта. баъд ина иш сиёҳш ида ҳичи накардам. на шоколад ов карда рехтам на ҳичи иша просто ягам хел худаш сиёҳ.
дараҷа камтар гӯшти гов овардан хчон корда рафтана. ҳозир боша ки насиб реза мекунам, ҳамаша намак карда мемонам. ай ҳамаш камкамаки ай шиш, ҷигар, дил, камтарак ҳама хеле реза карда намак карда мемонам. бисёрш лаҳмай стогони калонам як дона дорад, ура насиб бошад далда мендозам. камтар гӯшти калаву поча дорам, далда мендозам. ина мехоҳед дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калон ба ҳар яки шумо барои дастгириётон, барои суханҳои нектон ки дар комментариҳо беҳтарин суханҳоро мезанен. ҳатман моро дастгирӣ кунен, лайкҳои худтонро дариғ надорен. иншалло ки бону видеои нав ба нав мешавад. баҳри шумо чӣ хоҳише дошта бошен нависен. ҳамаша реза карда мемонам. ростӣ вақт намеомам хеле маразилкамай камтар порядка кунам. хайоқа маразилни ки калонам несай майдачаҳай. даруштам хел мевагӣ заморозка карда мондагим камтарак зелени заморозка ҳам хеле. баъд рӯғани гов ҳастай овуно карда ҳамора ҳамаша порядка кунам. баъд гӯштора ҳамаш лаҳмай дар холодильник монумам хел кусок кусок карда. озӣ гӯштои лаҳмамам хел вай карда партофтам. ана хел кусок кусок карда партофтам. хел майда накардам барои шӯрбову барои ош насиб кардагӣ боша. баъд ҷудо мекунем. дар инҷа ҷигара майда кардам. хел пӯсташ худаш ҷудо шид. пӯстша гирифтам адена. дӯстони азиз, дар инҷа ош кардам. ростӣ дар канали Маладаи Мамад чанд бор дида будам кукурузни ош. баъд дар хотирам зад ами кӯдакода вақте салат мекунам зиёдтиам хай кукурузу гарохам хеле мемонад. баъд гуфтам биё да ами ош якҷоя кунам маззаш чӣ хеле меомада боша. ош андохтам не ки ами бринҷум чӣ хеле ки мегӯй ки гандума ҷӯшондагӣ аҷоиб омадай. ош мулоима ки хушрӯ омадагӣ барои кӯдако хушрӯ мехӯранд. дар инҷа боша баъди коромона кардан гӯем як рӯз дигаҳай саат қариб 2-3 обедҳай ҳами хеле бери офтоба ки хушрӯ айтреза нигоҳ кардам. не ки бери биромадем ҳами хеле ханакай шамолай ҳами тарафҳои мо бисёр ҳами офтобам буд ки бошад беҳад шамолош безебай. ҳами хеле биби ҳанифара қариби як ҳафта шид ами касалое ки шидан ами хеле температураи безеб дига бери биромадан натонистам. баъд кати духтари калоним гуфтем биё хай як бери бироем. духтарма гирифтиму омадем хонаи холамак наздикай. мисол ягон вақт шава баъд мерем мешинем гуфта кӯдаки майдадор и кормона мекунем у кормона рӯз бегаҳ меша рӯзо калтаҳай. инам хай дӯстони азиз мигем ки инаи пешои хона тарафҳои иса. ҳазор раҳмати калон ба ҳар яки шумо барои дастгириётон, барои суханҳои нектон. дӯстони азиз, худованд ҳар яки мо шумо розӣ бошад. видеои моро падилитса кунен. касоне дар ҳами видеои мо маҳқул нестад тамошо накунен. гапҳои бадтонам нанависен. дар видеои ду видеои пешинам як кас нависта буд ки овозотон ранги кампирои 70-солаи. хоҳиш мекунам ки ҳами хеле гапҳо нашава. чизе ки худованд дар мо додааст мо шукрона мекунем, ношукрӣ намекунем. ҳазор раҳмати калон дӯстони азиз. то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон.